дар ҳама давру замон бунёди оилаи солиму побарҷо зерсохтори ҷомеаву давлати мутамаддину пурқудратро ташкил медиҳад. агар оила мустаҳкам бошад, дар он фарзандони тарбия ва ба воя мерасанд, ки ба вуҷудорандаи ақидаву андешаҳои созандаву бикр ва дар умум бунёдгузорони давлату миллати солиму соҳибмаърифат мегарданд. аммо дар раванди зиндагӣ бо гузашти айём тағйиротҳое ба вуқӯъ мепайванданд, ки зану шавҳар ва ҳатто фарзандон низ интизори онро надоранд. бо мақсади ҷилавгирӣ аз ин хушунату аз ҳампошии оилаҳо аз ҷониби давлату ҳукумати мамлакат як қатор қонуну қарорҳои муҳим қабул ва мавриди амал қарор гирифта бошанд ҳам, вале проблемаи мавҷуда ҳамоно нигароникунанда боқӣ мондааст. мавзӯе ки имрӯз мавриди таҳқиқ қарор медиҳем рӯёнидани ҳаққи алимент ва ё ҳаққи падарӣ мебошад. алимент алимент аз калимаи лотинии алимент яъне нафақа, ғизо, чора, пулӣ ва молӣ маънӣ дод гашта маблағи таъминоти моддист, ки мувофиқи тартиби муқаррар гардидаи қонун яке аз узви оила ба узви дигари муҳтоҷ ёрӣ медиҳад. ситонидани алимент яке аз масъалаҳои мубрами рӯз ба ҳисоб рафта, сол то сол шумораи теъдоди гирандагони алимент ва муроҷиаткунандагон оид ба баҳси мазкур зиёд шуда истодааст. масъалаи ситонидани алимент сарчашма мегирад пеш аз ҳама аз конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин санадҳои байналмилалие ки Тоҷикистон онҳоро эътироф кардаанд, ки қисми аз низоми ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад, аз ҷумла эъломия оид ба ҳуқуқи кӯдак, ки дар он ҷо вобаста ба нигоҳубин ва таълиму тарбияи кӯдак меъёрҳои мушаххас равона шудааст. аз ҳамин хотир қонунгузор барои ҳимоя ва ғамхорӣ намудан нисбат ба кӯдаконе ки то синни 18 расиданд муайян намудааст тартиби ситонидани алиментро. мутобиқи талаботи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, кӯдак мувофиқи тартиб ва андозаи муқаррар намудаи қонун аз волидони худ барои гирифтани таъминот ҳуқуқ дорад. албатта ба таъминоти моддии кӯдакони ноболиғ, кӯдакони хурдсол на танҳо дар чорчӯбаи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак танзим меёбад. метавонанд ки вақте ки падару модар аз ҳамдигар ҷудо зиндагӣ мекунанду зарурияти таъминоти моддии кӯдак ба миён меояд, метавонанд ин гуна муносибатҳои ҳуқуқро бидуни муроҷиат намудан ба мақомоти судӣ ба тариқи тартиб додани созишномаи алиментсупорӣ дар идораи нотариалии маҳалли истиқомати худ ё ин ки дар дилхоҳ мақомотҳои идораи нотариалии созишномаро ба расмият дароварда уҳдадории худро ҷиҳати пардохт намудани алиментпулӣ ва дигар таъминоти моддии кӯдак амалӣ намоянд. фарзандони ноболиғ ҳамеша ба нигоҳубин ва таъминоти моддиву маънавии падару модар эҳтиёҷ доранд ва дар навбати худ волидайн ҳам вазифадор аст, ки шароити арзандаи зиндагиро барои онҳо муҳайё намоянд. ҷудо намудани алимент низ барои кӯдакон воситаи асосии рӯзгузаронӣ маҳсуб меёбад. дар сурати набудани созишнома ва иҷрои номатлуби ӯҳдадориҳо алимент бо тартиби судӣ барои як фарзанд аз 4 ҳисса, барои 2 фарзанд аз 3 ҳисса, барои 3 ва зиёда аз он нисфи музди меҳнат ва дигар даромадҳо рӯёнда мешавад. ин ҳаҷм метавонад бо дар назардошти вазъи моддӣ ва оилавии тарафҳо кам ва ё зиёд карда шавад. дар сурате ки падар ва модар ҷои кори доимӣ надошта бошанд, музди маоши тағйирёбанда ё якхела надошта бошанд, музди маошро бо тартиби асрори хориҷӣ гиранд, дар ин ҳолат алимент бо маблағи устувор рӯёнда мешавад. давлат ва ҳукумати Тоҷикистон пайваста кӯшиш менамояд, ки баҳри ташаккул ва рушди минбаъдаи соҳаи иҷтимоӣ бахусус ривоҷу равнақи муносибатҳои оилавӣ пайваста тадбирҳои судмандро чораандешӣ намояд. бояд гуфт, ки дар муносибатҳои оилавӣ ки муносибатҳои мураккаб ва ҳамзамон муносибатҳоеро дар бар мегирад, ки он аз кори дастаҷамъонаи аъзои оила вобастагӣ дорад. нақши муносибатҳои алиментӣ ва умуман муносибатҳое ки доир ба таъминоти моддӣ ва молиявии фарзандон ва дигар аъзои оила ба вуҷуд меояд назар аст аздак. яке аз ҳамин муносибатҳои мубрам ин муносибатҳои алиментдиҳӣ мебошад, ки он як масъалаҳои муҳимтарин ва нозуки қонунгузории оилавиро ташкил медиҳад. бояд гуфт, ки бо мақсади дуруст ва сари вақт баррасӣ намудани муроҷиатҳои шаҳрвандон ҷиҳати
қона гардонидани даъвои онҳо дар мавриди ситонидани алимент аз ҷониби судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ аз 23 июли соли 2016 ва ҳамзамон муқарраротҳои арзишманди кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва муқаррароти муҳимтарини Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар моддаи 31 он ҳуқуқи муроҷиати шаҳрвандон муқаррар шудааст ба инобат гирифта мешавад. дар таъминоти пардохти ҳаққи алимент на танҳо падару модаре ки никоҳашон бекор карда шудааст, балки волидони дар никоҳ буда низ ӯҳда доранд фарзандонро бо тамоми шароити лозимаи зиндагӣ таъмин созанд ва нагузоранд онҳо аз меҳри падару модар дар муҳити оила маҳрум шаванд. тартиби ситонидани алиментро қонунгузорӣ муайян кардааст ки бо ду роҳ бо роҳи ҳиссагӣ ва ҳам устувор муайян карда мешавад. яъне бо роҳи ҳиссагӣ муайян кардани алимент аз ҷониби судҳо вобаста ба андозаи музди меҳнати яке аз волидайн яке аз тарафҳо муайян карда мешавад. қонунгузор тартиби ситонидани алиментро дар давраи ҳомиладорӣ ва баъд аз таваллуди фарзанд то 3 солагии кӯдак барои таъминоти кӯдак ба манфиати модар алимент муқаррар кардааст ки бо тариқи расмӣ ақди никоҳи онҳо яъне ақди никоҳи тарафҳо ба қайд гирифта шуда бошад. дар ин ҳолат метавонад ки суд бо дар назардошти вазъи моддӣ молиявии тараф ба манфиати модар барои нигоҳубини кӯдак ва дар давраи ҳомиладорӣ алиментро бо тариқи устувор муайян кунад. кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон волидонро вазифадор намудааст ки фарзандони ноболиғ ва фарзандони болиғи ғайри қобили меҳнати худро ба кӯмак эҳтиёҷманданд таъмин намоянд. яъне ҳангоми саркашӣ намудани падару модар аз таъмини фарзандони ноболиғ ва фарзандони болиғи ғайри қобили меҳнат боиси ҷавобгарии ҷиноятӣ мегардад. бевосита боби 20 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷиноятҳо ба муқобили оила ва ноболиғон бахшида шудааст ва дар моддаи 177 кодекси мазкур бадқасдона саркашӣ намудани падару модар аз таъмини фарзандон пешбинӣ гардааст. тибқи қисми 1 моддаи мазкур бадқасдона яъне бидуни сабабҳои узурнок саркашӣ намудани падару модар аз иҷрои қарори суд оиди пардохти маблағ ҷиҳати таъмини фарзандони ноболиғ ва фарзандони болиғи ғайри қобили меҳнат ки синнашон ба 18-солагӣ расидааст. дар ин қисми модда қонунгузории ҷиноятии ҷавобгариро дар намуди корҳои ҳатмӣ аз 120-180 соат ва корҳои ислоҳӣ то 2 сол ва маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат пешбинӣ кардааст. ба низом даровардани муносибатҳои алиментӣ ҳангоми ба вуҷуд омадани мушкилоти оилавӣ аз тағйироти куллие ки дар ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии мамлакат ба вуқӯъ меоянд вобастагии амиқ дорад. бо инобати ин масъала қонунгузор ба волидайн имконияти васеъи мустақилона муайян намудани андоза, тартиб ва шакли таъминоти фарзандонро фароҳам овардааст. мутаассифона таъминоти моливу моддии якдигарии зану шавҳар бо ин тарз на ҳама вақт пурра ба манфиати кӯдакон мебошад. дар сурати ба таври ихтиёрӣ таъмин накардани фарзандон аз ҷониби волидон ва дуруст риоя накардани созишномаи пардохти алиментӣ раванди таъминот бо роҳи судӣ аз ҳисоби волидон ба манфиати кӯдакони онҳо рӯёнида мешавад ки ин дар қисми 2 моддаи 90 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардидааст. албатта сар задани мушкилотҳои оилавӣ ин аз ҳамдигар нофаҳмӣ байни зану шавҳар манша гирифта ин ҳолат боиси парокандашавии оилаҳо мегардад. дар натиҷа зарурати муроҷиат ба суду дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати ҳалли мушкилотҳои мавҷуда аз ҷумлаи ситонидани ҳаққи алимент пеш меояд. дар қонунгузор масъалаи тағйир ёфтан ё кам кардан ва ё зиёд кардани алимент ҳам муайян шудааст ки бо дар назардошти ҳолатҳои иқтисодӣ бо дар назардошти тағйир ёфтани вазъи иқтисодии молиявии тарафи ки алимент ситонанда ки алиментгиранда ва алимент пардохткунанда дар ҳар ду ҳолат метавонад ки суд бо дар назардошти тағйирёбии вазъи моддӣ молиявии тарафҳо
андозаи алиментро кам ва ё зиёд кунад. яъне агар дар ҳолати кам кардани андозаи алимент бо аризаи яке аз тарафҳое ки алиментро қаблан пардохт мекард ва ҳолати муайян шавад ки ӯ бинобар сабабҳои муайян аз суд хоҳиш мекунад ки андозаи алименти қаблан пардохтшудаи ӯ бо дар назардошти вазъи модди молиявии ӯ соҳиби оилаи нав, соҳиби фарзанди нав, дар таъминоташ будани модари падар ё ки дигар ҳолатҳоро агар пешниҳод кунад ки андозаи алимент кам карда шавад, аз ҷониби суд ин мавриди баррасӣ қарор мегирад. агар ваҷҳи овардаи ӯ аз ҷониби суд асоснок ҳисобида шавад, суд метавонад ки бо дар назардошти ҳамин ҳолат андозаи алименти қаблан пардохт намудаи ӯро кам кунад. ва дар ҳолати дигар, яъне дар ҳолати тағйир ёфтани андозаи алимент, яъне зиёд кардани алимент, яъне тарафе ки қаблан алимент меситонд ва падар ё модар, агар маълум шавад ки вазъи модди молиявии тараф рӯ ба беҳбудӣ шудааст, фаъолияти иқтисодии ӯ рӯ ба беҳбудӣ овардааст ва агар ваҷҳи овардаи тарафи муқобил оиде ки андозаи алимент зиёд карда шавад, аз суд хоҳиш намояд ки бо ҳамин асосҳо андозаи алимент зиёд карда шавад, суд ҳам метавонад ки бо дар назардошти ҳамин ҳолатҳо андозаи алиментро зиёд кунад. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси оила маблағи устуворро ба таври конкретӣ муайян карда накардааст, вале ҳангоми рӯёндани алимент ба маблағи устувор суд бояд бо дар назардошти дараҷаи ҳадди пештараи кӯдак ва дигар ҳолатҳои қобили таваҷҷӯҳ алиментро рӯёнад. алименти рӯёндашуда бояд таъминоти хазинаи минималии таъминоти кӯдакро кифоя кунад. ҳамчунин падару модар вазифадоранд фарзандони болиғи ғайри қобили меҳнат ки ба кӯмак ниёз доранд, ин ҳам бошанд маъюбони гурӯҳи як ва ғайраҳо мебошанд, алимент рӯёнанд. яъне ин фарзандонам ҳуқуқи гирифтани алиментро доранд. инчунин фарзандони болиғ ки дар шӯъбаҳои рӯзонаи муассисаҳои олӣ ва ё миёна таҳсил мекунанд, то 20 ва 24 солагӣ ҳуқуқи гирифтани алиментро доранд. кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯёндани алиментро аз ҳисоби бобою биби низ пешбинӣ кардааст. ин дар кадом ҳолат ҷой дорад? вақте ки алимент аз ҳисоби падару модар бинобар сабабе ки шароит ва имконияти падару модар супоридани ин алиментро надоранд ва бобою биби дорои маблағи зарурӣ ҳастанд, дар ин вақт кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон раво дидааст ки аз ҳисоби бобою биби алимент рӯёнда шавад. таъминоти молиявӣ наметавонад ҳамеша барои тарбияи дурусти кӯдакон кофӣ бошад. дар ин баробар ҳолати маънавию рӯҳии онҳо бояд ба назар гирифта шавад. боиси таассуф аст ки пошхӯрии оилаҳо садамаи бузургест ба ҳолати рӯҳию равонии кӯдакон. бино ба иттилои мақомоти судӣ нафароне ҳастанд ки аз пардохт намудани ҳаққи падарӣ ва ё алимент саркашӣ карда бо ин васила ҳуқуқу манфиатҳои фарзандонро поймол мекунанд. ман тоҷиддинова меҳринигор соли 2010 оила барпо кардем бо ҳамроҳи ҳамсарам Муродов. аз ин зиндагӣ якҷоям соҳиби 2 фарзанд ҳастем. соли 2017 баъзан мушкилиҳои оилавӣ аз ҳам ҷудо шудем. муддати 3 сол мешавад ки собиқ шавҳарам ба фарзандонам ягон кӯмаки моддӣ ва ҳатто хабар ҳам намегирад. ба суди ноҳияи Фирдавсӣ барои алимент ҷидо кардан ҳалнома ҳам додан. аз соли 2014 Муродов Муҳаммадзоир Саидович бача якмгинам. аз соли 2019 Муродзода Мустафо фарзанди диюмгинам. ай ҳардушина якҷоя ҳозир якҷоя 18,000 шида. ай ҳами 18,000 ақаллан 100 сомон ба кӯдакҳоро чи ёрдамам кардагӣ нестай. телефон мекунад, то ҳатто ба телефон ҷавоб намедиҳад. барпо кардани оила, бунёд кардани оила ин рисолати ҳар як инсон аст ва ин пайванди наслҳост ва бо тавлид шудани фарзанд
тарбияи ӯ идома меёбад ва ҳамчунин ҳамаи он масъалаҳое ки нисбат ба тарбияи кӯдак, ба воя расондан, ба таъминоти кӯдак, таълиму тарбия додани кӯдак, ҳамаи ин масъала ҳамеша дар ҷумҳурии Тоҷикистон як масъалаи мубрами рӯз аст. тибқи моддаи яки кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, падар, модар, оила, кӯдак аз ҷониби давлат муҳофизат карда мешавад ва ҳамеша ҳамаи он воқеаҳое ки дар оила аст ва он ҳуқуқҳои он ҳамеша аз ҷониби ҳукумату давлат муҳофизат карда мешавад. баъзе проблемаҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин саркашӣ кардани баъзе падарон ё модарон аз супоридани алимент барои таъмини фарзанд. саркашӣ кардан аз супоридани алимент ба пуррагӣ таъмин намудани фарзанд ин як проблемаи асосӣ шуда мондааст. баъде ки оилаҳо ҷудо мешаванд аз ҳамдигар, фарзандони ноболиғ бештар бо модар мононда мешаванд ва баробари бо модар мононда шудан вақте ки аз ҷониби падар дастгирӣ нест, дастгирӣ намекунад падар ва ҳаматарафа таъмини фарзанд ба дӯши модар аст ва модар ба бисёр мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад. ба мисли қаҳрамони барномаи мо ки айни ҳол бо мушкилиҳои зиёди моливу моддии оилавӣ рӯбарӯ аст ва бо 2 фарзанди ноболиғ дар нимароҳи зиндагӣ танҳо мондааст, садҳо зани дигар ҳаст ки аз ин мушкилӣ ранҷ мебаранду дунболи ҳаллу фасли проблемаҳои хеш ба мақомотҳои судиву ҳуқуқӣ сар мезананд. 2 кӯдак қатӣ дар ҳамун хонаи бешароит инами хел ба чи авҳол бугум охки намешава. на кӯдакам дарс тайёр карда метавона, на мактаб рафта метавона, ҳеҷ юх ягон имконият надорем. алименти кӯдакам 10,000 кам 20,000 шида. 20,000 шида алименти кӯдакам намехоҳа, нигоҳ намекуна. тоқа ба модар тоқа ҷабр неста. алиментшона бита дохили 2 хонама битада, ма кӯдакома нас нигоҳ кунам, тарбия кунам. албатта ин мушкилот дар ҷомеа нигароникунанда буда барои пешгирӣ аз ин зуҳурот саҳми дастаҷамъона зарур аст. бештар дар судҳо анаму парвандаҳои оилавӣ дар бораи рӯёндани алимент, дар бораи маскун намудан, дар бораи муайян кардани ҷои зисти ноболиғ, ин гуна масъалаҳо хело зиёданд. ҳастанд яъне нафароне ки волидоне ҳастанд ки аз таъмин кардани фарзанди худ рӯйрост қасдона даст мекашанд. мутобиқи талаботи қонун баррасӣ намудани чунин баҳсҳо, яъне аризаҳои даъвогӣ дар хусуси рӯёндани алимент ба тариқи даъвогӣ 1 моҳ муқаррар карда шудааст. ҳангоми пешниҳод намудани ариза аллакай ҷараёни омодасозӣ, қабули аризаи даъвогӣ, ҷараёни омодасозӣ, ҷараёни маҷлиси судӣ, баррасӣ намудани дар маҷмӯи худи парванда ба анҷом расонида шуда бо ба инобат гирифтани пеш аз ҳама манфиатҳои кӯдакони ноболиғ қарори суд қабул карда мешавад. ҳангоми баргузор гардани мурофиаҳои судӣ маълум мегардад ки ҷавобгар дар ин морид пештар баҳонаҳое ки имконияти пардохт намудан надорам ё ин ки ҷои кор надорам ки вай музди муайян ё ки нафақае ки вай масъалаи пардохти алиментро ба зимма дошта бештар баҳона меҷӯянд. дар ин маврид ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарори махсусро аз 1 октябри соли 2004 таҳти рақами 706 қабул намудааст ки ин масъалаи аз музди меҳнат ва нафақа ва дигар даромадҳое ки аз онҳо барои таъминоти кӯдакон алимент рӯёнида мешавад қабул намудааст ки дар ин ҷо бевосита аз кадом намуди музди меҳнат, аз кадом намуди даромадҳо ба кадом андоза ситонидани алимент барои таъминоти кӯдакони эҳтиёҷманде ки ба балоғат нарасиданд ва ҳамзамон фарзандони ба балоғат расидае ки қобилияти меҳнатӣ надоранд муқаррар карда шудааст. шояд азимова шумо тарафҳоро мешиносед ва чӣ гуна муносибат доред? من این کس عزیزخان کلین من انیس فرزند پسری من هستند. ягон хусумат бадбинӣ нестми? نه حاضر و خصیبت نیست. даъвогар дуруст ми суханашон? бале дуруст. ҷавобгар дуруст ми? марҳамат шояд оид ҳолати парванда ба суд нишон додед. 2015 ما عروس کرده آمدیم. در همین قدر زندگی هاشون 2 فرزند سردار بیگ هم مراد جان آنها کودکانی نابالغ هستند. آخرین روزا بسیار تا جنجالشون بسیار شد.
6 ماه اسی کلنمو در خونه نیستن. برای همون کلنمو به الیمنت مراجعت کردیم. به کلین هیچ خیل مانعی کردگیم نه. کلنمو آخرین روزا غم میدادن، گفتگی پدر و مادر رو گوش نمی کردن، به فرزندانشان اونقدر اهمیت نمی دادن. نه. داوگار جوابگار ترتیب سودی روی کنید. شما کلین پشت خط شینید من گپم گویم. مرحبا دوام تیر. ترتیب سودی روی کنید. مرحبا دوام تیر. عزت احترامی فرزند ما رو در همین جا هم پایمال کردید. 6 ماه است پسرم کار نمیکنن، من نفقه‌خوار هستم، پدرشان هم نفقه‌خوار هستن. پسرم خطاگی کردن. این خطاگی پسرم رو من تصدیق میکنم. من همیشه میخواهم که فرزندانم با پدر و مادر زندگی کنن. ما یگام اشکو مانعی کردگیم نه. هزار بار گفتم که خدمتی پدر و مادر کردن در کار نصیحت میکردم که به فرزنداش سحر خیزد، القطع فرزنداش کند. پسرم مثال عزت احترامش بیارن، هیچ جنجال نمیشد. خودشون برونده برفتن، این عیبی مهانه. برای همون من از خواهش میکنم که اینها آشتی شوند، جنجال نکنند. آینده زندگی همین میبودگی همین حد همین ها. جوابگار خیزید. شاید بگم سوال دارید؟ نه سوال ندارم. مرحبا شدید. ادکتی داوگار. محترم شد سوال دارم. مرحبا سوالتون پیشکش کنید. شاهد عظیم و موجوده. من شما مادر هستید، شما گفته ایستادید که من نمیخوام که مناسبتی کلینم پسرم ویران گشته آنها علایده زندگی کنن. برای چی نه پسرتان نه خودتان یگان مراتب برای چی نبرتون کمک نمیکنید؟ برای چی موقع به اهمیتی میکنید؟ هر دو اینها وقتی که جنگ و جنجال میکنن گناه کودک چیست؟ وای باید تعمیر کنن، پدرش هر لحظه باید خبر گیره. این سببی نرفتنی هم من بیمور بودم، اینقدر احیان نشدم. همون من از پسرم با همین گناهی همین رو گفتم که بخشتون آینده به فرزنداش نگاه میکند، آینده زندگی میکند. کلین اگر عزت احترامش مثال بجا بیارد کیم کم میزند؟ سازش برفته که چند مراتب دعواگر خانتون به قبول نکردگی پسرتون سببش در چیست؟ ما اینو های کردگیمون نه. این عیبی پسرم که فرزنداش خبر نگرفته است، این عیبی من نه دخترم. مسئولیت پدر و مادر قانون هست، من میفهمم دخترم. آینده به فرزندم من نصیحت میکنم به انیس جان که همین کارش دیگر تکرار نکند. محترم شد دیگر سوال ندارم. تشکر. داوگار. سوال ندارید؟ نشاندهشون تصدیق میکنید بی؟ قسما تصدیق میکنم. مرحبا شدید. جوابگار نشاندهشون تصدیق میکنید بی؟ بله تصدیق میکنم. مرحبا شدید. مثل این صحنه زیاد از حالت‌هایی که هنگام رویانیدن حق پدری میان الیمنت دهنده و الیمنت گیرنده در رفت مرافعه‌های سودی به وقوع می‌پیوندد. اگر ترتیب ستانیدن الیمنت با طریق حصگی معین شده باشد، در اینجا کم مشکلی به دچار میشود، چون که معاش طرف معین است، قانونگذار همون ترتیبی که معین کرده است، در اینجا مشکلی نیست، معین است، انیق است، دقیق است و در همین چارچوبه معین نموده کودکس اولیای جمهوری تاجیکستان الیمنت پرداخت کرده میشد. مشکلی اساساً در پرداخت نمودن الیمنت با طریق استوار دیده می شود که منبع‌های درآمد طرف معین نیست و طرف مقابل وجه‌های به اساس که اوید به نبودن منبع مالیوی را پیشنهاد میکنند که او نمیتواند که مقدار مبلغ الیمنت را پرداخت کند و به مانند همینها. اما نگفته نماند که پرداخت نمودن الیمنت این نه حقی زن و نه حقی مرد است، این حقی حقوق کودک نابالغ است و نابسته از اون که پدر یا مادر در یگان مؤسسه کار و فعالیت کار دائمی مشغول نباشند، برای تعلیم و تربیت کودک و تامینات آنها هر دو موظفند و باید که کودک را از جهت مادی مالیوی تامین کنند. هنگام بررسی بحث و وابسته به رویاندن الیمنت هر طرف کوشش میکند که دلایل خود را به سود پیشنهاد کند. مثلا طرف دعواگر اگر جای ما به طریق استوار گوییم، طرف دعواگر کوشش میکند دلیل پیشنهاد کند که شوهر او صاحبکار است، مبلغ ضروری الیمنت زیاد را سپردن دارد. طرف مقابل باشد کوشش میکند به سود دلیل پیشنهاد کند که او این گونه امکانیت را ندارد، عموما امکانیت پرداخت الیمنتی که دعواگر پرسیده است به او غیر امکان میباشد. کودکس اولیای جمهوری تاجیکستان اساسهای خط نمودن عهدهداری الیمنت را پیش بینی نموده است. بنابر سبب سرکشی کردن از سپردن الیمنت نمیتواند شخص را از
супоридани алимент озод намояд. ҳамон вақт алимент қатъ мешавад ки агар фарзанд ки ба фоидаи ӯ алимент супорида шуда истодааст ба балоғат расида бошад, ё ин ки фарзанде ки ба фоидаи ӯ алимент супорида шуда бошад аз ҷониби дигар шахс ба фарзандхонӣ қабул карда шудааст, ё ин ки фарзанде ки ба фоидаи ӯ алимент супорида шудааст мактаби миёна ва олиро хатм карда бошад ва ё ҳангоми фавти ин фарзанд ё фавти худи алимент супоранда. ба андешаи равоншиносон аз ҳампошии оила ба ҳолати рӯҳиву равонии фарзандон таъсири манфӣ мерасонад. гарчанде ҳаққи падарӣ барои таъминоти моливу моддии фарзандон нигаронида шудааст, вале он наметавонад ҳолати рӯҳии онҳоро барқарор созад. ҷавонони имрӯзаи мо бевосита аз оне ки дар кадом ҷанба қарор доранд, дар кадом ҳолати равонӣ ҳастанд, дар кадом оила тарбия меёбад, ташаккул меёбад, баъзан вақт омодаи ташкил кардани ё ки барпо намудани оилаҳои худ нестанд. бечун чаро вақте ки онҳо фарзанддор мешаванд, бояд масъулияти фарзанддориро бидонанд ва надонистани масъулияти худ, надонистани масъулияти фарзанддорӣ, ки будани фарзанд, чӣ будани фарзанд, моҳияти равонии фарзандро ба инобат нагирифтан, ин ба он бурда мерасонад ки албатта мо барои вайрон шудани шуъури васеи ҷомеа, яъне ки халалдории он, яъне ки шароит муҳайё мекунем. зеро фарзанд бечуну чаро дар он рабте ки набошад ояндаи насл аст, ояндаи ҷомеа аст, бечуну чаро он шахсе аст, он чамбараке ҳаст ки пагоҳ фарду барои мо як барои даврони пиронсолиамон, даврони масалан ояндасозии ҷамъият роли муҳим мебозад. вақте ки падару модар дар давраи вайрон кардан яки давраи вайроншавии оилаҳо қарор доранд, онҳо чунон ба ҳолатҳои равонӣ ва эмотсия ва ҳиссиёт дода мешаванд ки онҳо мани худро фақат ба инобат гирифта дар бобати фарзанди худ ҳолати равонии ӯ тамоман фаромӯш мекунанд. ана ҳамин аст ки баъзан вақт сохтори хусусияти шуъури шахсии моро вайрон мекунад. фарзанде ки ҳолати равонии нодуруст дорад, масалан дар давраи бачагӣ, дар давраи наврасӣ, дар равандҳои равонии синнисолии худ агар анамун барқаророти ӯ нодуруст ба амал меояд, ӯ албатта ҳеҷ гоҳ шахси комил шуда наметавонад. ӯ шахси комил нашуд, барои мо касе буда наметавонад. зеро мо ҳар кадомон вақте ки фарзандро ба дунё меорем ва орзуи фарзандро мекунем, онҳо мегӯем ки мо барои худ асоаки давраи пирӣ тавлид мекунем, асоаки давраи калонсолӣ барои худ тайёр мекунем. зеро ҳосили фаъолият, ҳосили умри мо бевосита ин фарзанд аст. вақте ки фарзанди солим надорем, ӯ албатта мо чизе ки аз ҳаёти худ боқӣ гузошта наметавонем. طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان پدر و مادر تربیتگری اساسی فرزندان محسوب می‌یابند. هنگام فرزندان از یک عضو عائله جدا می‌گردند، بیشک صدمه بزرگی روانی در روحیه آنها بر علا احساس می‌گردد. дароз умри инсон ва канданашавии нахли умри инсон ин фарзанд аст. яъне ки мо аз худ он чизеро боқӣ мемонем ки нобуд намешавад ва ӯ низ бояд аз худ касеро боқӣ монад. вақте ки мо чунин мегӯем ва чунин андеша мекунем, бояд фаромӯш накунем ки фарзанди мо агар дар ҳолати равонии носолим тарбият ёфта ва хусусиятҳои нодурусти индивидуалии худро, масалан дурусти индивидуалии худро ташаккул дода натавонад, ӯ албатта фардо бо он чизе ки мебинад, бо он чизе ки сарукор мегирад, наметавонад ки фарзо оилаи солим барпо кунад, наметавонад моҳияти рафтори дурусти фаъолияти худро дарёбад ва ӯ касе шуда ҳам наметавонад. пас мо чӣ гуна метавонем бо чунин фарзандони носолими равонӣ ояндаи дурахшонро тарбият кунем? мо бояд пеш аз ҳама кӯшиш кунем ки оиламонро доимо побарҷо нигоҳ дорем. мо бояд кӯшиш кунем ки дар раванди фаъолияти ҳаррӯзаи худ нисбати ҳамдигар некбинона назар кунем. мо кӯшиш кунем ки дар камбудӣ, дар хатогӣ, дар пастӣ баландӣ ҳамдигар, яъне ки он ду ҷуфте ки оила барпо мекунанд, созгор бошем, андешаи солим дошта бошем, диди комил дошта бошем ва кӯшиш кунем ки масалан дар анамо рафторҳои ҳаррӯзаи масалан проблемҳое ки дар оила пайдо мешавад, роҳи ҳалли дурустро дарёбем. канда партофтан ҳеҷ гоҳ дер намешавад.
اما برقرار کردن و ساختن این البته خیلی مشکل است. وقتی که پدر برای نسل به دنیا آوردن مسئولیت اولاداری رو به گردن میگیرد و کوشش میکند که همچون نسلی رو به دنیا آورد باید فراموش نکند که خود نیز نسل کسی بود. هر روز مشاهد آن میشویم که اویله ویران میشود، اویله به دشواری دچار میشود. کوشش میکند که تیزتر از کدام مثلا خواه مرد باشد خواه زن البته کوشش میکند اگر فرزندان با او باشد کوشش میکند که یک مبلغه که به دست آورد تا فرزندان خود را به پای گذارد. مرد کوشش میکند که اون مبلغه که به آنها ندهم و به خاطر اون ما باید همون فرزندکامون احتیاط کنیم. ما کوشش کنیم به خاطر اون مثلا پرابلم های اگر اشدی مرگاور نباشد آنها را مد نظر کنیم و اویله های خود را پا بر جای مانیم. زیرا اویله روند اساسی دولت و دولتداری، اویله این عنصر اساسی انسانی است که ما رو از دیگر جزهای طبیعت تفاوت میکناند. تغییر و الوه هایی که به کودکس اویله جمهوری تاجیکستان وارد گردیده است بغیر از جدا نمودن حق الیمنت پولی همزمان مسکونت مادر و فرزندان نیز راه اندازی کرده شده است و این روند باعث به آن میگردد که فرزندان به سرپناه نمانند. سطح تامینات مادی تعلیمی و تربیوی کودک باید همون مبلغ الیمنت در بر گیرد. کودک در دایره همین مقررات باید که همون اندازه الیمنت بسنده باشد. بنا به معلومات مسئولین سود شهر دوشنبه دوام سال 2020 1017 عریضه های شکایتی اوید به ستانیدن حق الیمنت از جانب شهروندان به سودهای ناحیه های پایتخت وارد شده است که از این حساب 797 عددش بررسی و حل و فصل گردیدند. در اساس طلبات ماده 80 کودکس اویله جمهوری تاجیکستان والدان وظیفه دارند شرایط زندگی فرزندان نابالغ خود را تأمین نمایند. مطابق مقررات ماده 22 کودکس گراجدانی جمهوری تاجیکستان سن بلاغت 18 سالگی معین کرده شده است. اگر والدان فرزندان نابالغ خود را تأمین نکنند مبلغ برای تأمین آنها الیمنت با ترتیب سودی تا سن بلاغت یعنی 18 سالگی ستانیده می شود. بغیر از این در اساس طلبات ماده 85 کودکس اویله جمهوری تاجیکستان والدان عهده دارند فرزندان بالغ غیر قابل مهنت به کمک احتیاجمند خود را تأمین نمایند. بدقصدانه یعنی بدون سبب‌های عذرناک بیشتر از 3 ماه سرکشی نمودن پدر و مادر از اجرای قرار سود اوید به پرداخت مبلغ برای تأمینات فرزندان نابالغ همچنین فرزندان غیر قابل مهنت که سنشان به 18 سالگی رسیده است ماده 177 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان جوابگری جنایتی را پیش بینی کرده است. البته کودکان در حیات آینده خود از روی آن تربیه هایی که در اویله و محیط گرفتند تشکل یافته عمل می نمایند. مهمترین عامل تاثیررسانی به کودکان این اویله محسوب می یابد. مسئولیت والدین در تعلیم و تربیه و انکشاف معنویات کودک نقش بغایت ارزشمند را می بازد. پس ما را ضرور است که دایر به این موضوع جدی مناسبت نموده نگذاریم فرزندان نابالغ خویش دور از مهر و نوازش پدر و مادر به وایه رسند. باقی قضاوت از شما.